Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, гуфтем ки як бор дигар гап мезанем барои бародароне ки апои хоҳарои ки дар комментариҳо менависен хона дар кор аст аз ин район аз он район. Хоб дӯстон, мо фақат дар шаҳри Душанбе хонаро сёнка мекунем. Кадоме ки хонааш дура метавонед сурат партоед, сурат мемонем дӯстон дар видео. Хоб кадоме ки обуна нашидаги ҳатман обуна шавед дар канали мо, подписатсия кунед. Моро барои шумо ҳаракат дорем ки хонаи махфули худатонро биёвед дӯстон. Хоб минин эхтона дар комментария нависен. Хоб хонаи навбатӣ дӯстон дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дора, колхози Россия. خب راهی میبینین راهی 46 میشوه کالخوز راسیا 300 متر تو همین راه ای بالا سیم خونه میشوه. این خونه فروشی ناحیه فردوسی کالخوز راسیا 300 متر از موستی 46 دوستان. این ای مستلبه تو این راه کالونه از میدونیم خونه یک میفهمونیم معلومات پراره صاحب خونه را نمرش هم میمونیم زنگ میزنین حتما میتیا معلومات پراره. خب بسم الله الرحمن الرحیم. دروازه کلون پشتی 4 متره سیر رو در دوستان دوشوی میشوه. این حجت خانه کافه بالای نخیلی پلاستیکی یک قد душевой отдельно термикс. Аз нигоҳ кунед дута здания сохтага, ята да убар, ята да ибар дӯстон. Ҳар ду барро нишон медиҳем. Хоб хона 12 сотиқ замин, септика дӯстон, канализация надорад, септика ба кирпичи пухтаи зданиаш сохтага, дигариш ба кирпичи лои. Дута санузел дора, 6 дар хона, 2 хол, як хол да у хона, 6 дар общий. 6 дар хона общий. Хоб тай ами хонае ки оз мебинен ҳамаш подвал аст дӯстон. Як қат. Бисмиллахиррахманиррахим. 10 ба 3 як хол мешава, хеле тапчам бигем. Да ба 3 дарунуш на хона. Хонаи 6 ба 4. Сафед обои задаги, обои сафед. Нашод чизи чора асбобои хона дагаварно бисёр чизош меса дӯстон. хоб та ами холе ки мебинен дӯстон та ҳамаш подвалай. Як хона дигари ҳаста анҷом мондагиам дӯстон 3 ба 6 ай. ишам ремонтш ранги ами хона бурӣ. пеш хона дан хеле як бассейн. хеле кат мондагӣ як бисетка. об ҳаст, светои ҷа об ҳаст, светчам ҳаст. нахи ра ба дигар здания мерем мебинем. خب گفتیم که ایش لایه دوستان общий 6 дар хона та ҳеҷ подвал надора. хоб агароча нигоҳ кунем чанд намуд дарахт дора, дарахтҳои мевагӣ.
дурем ози хонаша мебинем. хоб неҷестам як холи калон мешава дуруст. 4 ба 6 як хона. пол аминат нест, пол обичный пол задага. 6 масса гуфтем. Яқа тризаи барамаш. Деньги хона. Ишам 4 ба 6 дӯстон. Хоно отопление ягон туш надорад. Хонаро ба печка ва плита гарм мекунанд. ин хонашам дӯстон 4 ба 6 гудакхобаи бедориш намекунем. ишам ранги ремонти якум хонавори, мобангини якум хонавори. хоб нигоҳ кунед дӯстон, инҷа дар тарафи кухня мешава. Ҳамаи иши, ҳамаи берун метавонем ай берун дуроем. ҳозир мерем ай берун медуроем. нишон медиҳем. рустаки дастенка мешава. хоб ина дари кухня. Кухня летненькая. На демгиш. Оҷатхона қати душевойш. Ванна термикс. хоб инҷа дӯстон як дарбича ҷои ҳезмхона. дар маҳкам. як хонаи дига. ин 6 ба 3 ам хеле бар пол нестенка кадаги тана девуле. як тризаиси дар аюснам дура. пол ламинат. хоб дӯстон, исда як қат ҷои дедонхонаҳо мешава. ҳайҷа корбор доранд. ҳамса якчанд аму дедону чакдон бикем. кадоме ки чизе нафаҳмид, мо номерои соҳиби хонара мемонем. ранги ҳар як видео метавонем ки маълумоти пуррара аз соҳиби хона гирем дӯстон. ҳамин здания ки дидестен, здания тӯр дароза дӯстон. 15.5 дарозиш бигем, 7.5 сини дарун дарвоза. 15.5 ба 7.5. хоб як бор я нақл мекунем дӯстон, баъд нархи сумша гап мезанем. хона гуфтем қарор дора дар ноҳияи Фирдавси, колхози Россия.
300 метр роҳ аз мости 46 тарафи даст чап раҳ меша. Сем хона канализация надора, септикай, кирпичи пухта хати издания сохтагай, дигар изданиаш кирпичи лои, дита санузел, 6 дар хона, дита хол, якта хол даи, якта хол дау. Хоб подвал дора, бо подвале ки 10 ба чанд ами ранги размери хол хати таги хол ҳисоб меша. Нархи хона $210,000 ай дӯстон. Арзиши хона хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. Ба курси тоҷикӣ мақсад қабул мекунанд суми хонаро дӯстон. Хоб номерои телефон 987 94 49 918 40 46. занг мезанед дар номеро, ҳатман бо шумо ба тамос мешаванд барои маълумоти пурраи хона. хоб дӯстон, кадоме ки нафаҳмед метавонед ки бозам дар комментария нависен. мо ҳатман нинеи шуморо мехонем, ҷавоб медиҳем. барои реклама дар номерои админ 915 61 53 53 дар болои экран буда занг мезанем. мо барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон, то дидор.